Фарзона ҳастам бо шумо дар YouTube канали Lifestyle in Korea. Аньонҳасеё ёробун, Фарзона имнида. Дар Корея иди пуршукӯҳи Чусок наздик шуда истодааст. Иди Чусок дар Корея чӣ гуна ҷашн бошад? Ин ҷашн яке аз расму оинҳои анъанавии оилавӣ мебошад, ки дар он ҳама аъзои оила новобаста дар кадом минтақаи кишвар ҳастанд, дар ин ҷашн ба хонаи волидонашон омада сари дастурхон якҷо ҷамъ мешаванд. Дар ин ид аъзои оилавӣ якҷо пухтупазҳои миллияшонро тайёр мекунанд. Рӯи мизи идонаашонро бо меваҳои тирамоҳӣ ором медиҳанд. Шириниҳои лазиз тайёр мекунанд. аз моҳӣ бошад ҳар гуна хӯрокҳо мепазанд ки онҳо аз меваҳои тирамоҳӣ, хӯроки чапче ки аз фунчоз тайёр мешавад, ҳар гуна моҳиҳои бирёншуда, ҳар гуна шириниҳо ки яке аз онҳо сонгпё ном дорад, онро ба мисли торт ором медиҳанд ва таъмашро низ хеле лазиз тайёр мекунанд ва маҳз инро дар ин иди Чусок тайёр мекунанд ва мехӯранд ки он аз биринҷ ва люби тайёр мешавад ва онро чунон зебо ором медиҳанд. ҳар гуна рангашон мекунанд. вақте ки сонгпён зебо ояд, онҳо мегӯянд ки зиндагиашон ба мисли ҳамин зебою гуворо мегузарад. инчунин маззаи онро низ хеле лазиз тайёр мекунанд. дар рӯи мизи ородода расмҳои гузаштагонашонро мегузоранд ва сари мизи идона ҷамъ шуда ёди гузаштагони аҷдодони худ мекунанд. аъзои оила якҷо ба онҳо сари таъзим фурӯ оварда салом медиҳанду сухан мегӯянд. ин рӯз аслан рӯзи ҳосили дарав аст, яъне ҳар сол дар ин рӯзу соат аъзоёни оила ба зиёрати қабрҳои аҷдодонашон мераванд. субҳ барвақт ба қабристон рафта партовҳои бударо тоза мекунанд. алафҳое ки бисёр баромадааст, онро дар рав карда мегиранд. баъд аз тоза карда шудани қабристон, онҳо дар санги мазорашон ҳар гуна гулҳо мегузоранд. инчунин хурданиҳои тайёрнамудаи Чусокро назди санги мазор мегузоранд ва якҷо мехӯранд. бо гузаштагонашон нишаста суҳбат мекунанд. масалан, зиндагиашон чӣ гуна рафта истодааст, хушбахт ҳастанд ё на, ва ё ин ки ягон навигарӣ дошта бошанд ба маид яъне мегӯянд. ҳатто кӯдаконашон бозичаҳои худро бурда ба аъзои оилааш ки гузаштааст ба онҳо нишон медиҳанд ки мо чунин бозичаҳо харидаем. хуллас бо гузаштагонашон суҳбат мекунанд ва мегӯянд ки онҳо моро мешунаванд ва бо мо гап мезананд. ҳайратовар аст ҳамин тавр не? барои чӣ дар сари қабр якҷо мехӯранду суҳбат мекунанд? ман аз дӯстони кореягиам дар саволам чунин посух гирифтам. дар сари қабр бо аъзои оила хӯрок хӯрдан ва суҳбат кардан ин маънои онро дорад ки гузаштагонамон хеле рӯҳашон шод мешаванд ва вақте моро мебинанд ва бо мо якҷо хӯрок мехӯранд мегӯянд. чӣ гунае ки медонед, Кореяи Ҷанубӣ аз ҷиҳати машруботи спиртӣ, яъне аз ҷиҳати нӯшидани нӯшокии спиртӣ хеле пешсаф аст. бароям аҷибаш ин аст ки онҳо ҳатто нӯшокии спиртиро дар рӯи қабр гузошта бо гузаштагонашон гӯё якҷо бардошта мехӯранд. баъд аз хӯрдан бо ҳамдигар ҳар гуна бозиҳои шавқовар мекунанд. вақташонро бо аъзои оилаашон ки аз ҳар гӯшаю канор омаданд хуш мегузаронанд. ин ид аз рӯи тақвим 15 моҳи 8 қамарӣ сентябр ё октябр пеш меояд ва 3 рӯз тӯл мекашад. дар ин ид мардуми Корея тӯли 3 рӯз истироҳат мекунанд. дар ин иди Чусок мардумаш либоси миллии худро ки ҳампок ном гирифтааст мепӯшанд ва якҷо бо аъзои оилааш дар назди мизи орододаашон сари таъзим фуруд оварда бо гузаштагонашон салом медиҳанд. ҳоло бошад на ҳамааш либоси миллияшонро ба бар мекунанд. дар ин рӯз роҳҳои мошинган хеле маҳдуд мешаванд, яъне пробка. дар ин рӯз ба роҳ баромадан душвор аст. автобусҳояшон низ маҳдуд мешаванд. шабона таксиҳо ба таври маъмулӣ кор мекунанд. аслан дар Корея нақлиётҳояш автобус ва метро аз соати 5 субҳ то соати 11 шаб кор мекунанд ва дар ин иди Чусок соатҳои кории метро ва автобусҳоро лимит мекунанд. инчунин 4 қасри шоҳона Кёнгбуккун, Чангдоккун, Токсуккун, Чангёккун ва осорхонаи давлат ки дар Сеул ҷойгир ҳастанд тӯли 3 рӯз ба мардумаш ба таври ройгон, яъне бепул хизмат мекунад. нафароне ки айни ҳол дар Корея қарор доранд, дар ин ид фурсатро аз даст надода ба Сеул рафта аз тамошои қасрҳои шоҳонааш ки тӯли 3 рӯз ройгон эълон шудааст истифода карда тамошо кунанду ҳаловат баранд
و با دوستان کореگی هم این جشن چوسوک رو تبریک میگویم. نگفته نماند که دوستان کореگی هم در کانال من ابونه هستند و آنها را با روز ایدشان با زبان کореگی تبریک میکنم. هنهی پونگیارومی کدک هن کاوی입니다. 귀하의 가정에도 우승과 행복이 넘쳐나길 바랍니다. 즐거운 추석을 보내세요. اینجا باشد برنامه ایدانه امروزه را حسنی انجام میدهم. برنامه‌های جالبی آینده را انتظار باشید. تا دیدار. 여러분 더 만나요. 안녕.